Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Имрӯз мо автошкола омадем видео ба навор гирем. Гуфта ки дудар дар ҳамин ҷабдаи Саидҷон ҳазор омад ки шумо розӣ шудем барои видео ба навор гирифтан дар автошкола чӣ ки дидем. Мисол шумо метавонед дар ҳолати правотон личония аз ёд кунед ёки аз нол гирен ёки замена кунед. Ва имрӯз бошад Саидҷон барои иваз кардани ҳуҷҷатҳои ронандагӣ омадагӣ ва уже экзамена 100% аз ёд медона. Насиб пага запис мекунен. Рӯзои наздикда экзамен спурда правора мегиред. Дуруст? Иншаллоҳ. Дуруст. Пока Саидҷон спориданда вай кардеса бародаро экзамена гузаштеса якдум момента барои шумо мерасонам. Аз санаи 1 апрели 2024 то 1 апрели 2025 рӯзи қонун дар Российской Федератсия қонун аст ки вождения нест барои шахсиятое ки толка категория Б доранд. Барои ҳамин возможност бояд ай даст натен чунки вақт ганда кам мондагӣ. 1-1.5 моҳ бародаро максимум далши уже қиин мешавад, душвор мешавад, вождение мешавад. Барои ҳамин дар ҳолате ки шумо ҳуҷҷатҳои ронандагии тоҷикӣ доред нозим мехоҳед иваз кунед ба ҳуҷҷатҳои ронандагии российскӣ, шумо бояд қонуну қоидаи роҳа донед. Яъне имина теорияра барои экзамени споридан дар любой гаи бародаро шумо меспоред. Мисол автошколаи мо мебиёед, мо дар курс обучения ҳастай дарсе ки мисол официальный сертификат наметиҳед. Ин хел нест бародаро, просто договор мебиёед муддати 1 моҳ да 20 рӯз да мисол аз ёд мекунед. Муаллим ёрдам метиҳад дар гаи запис мекунед, иншолло экзамена меспоред, соҳиби ҳуҷҷатҳои ронандагии российскӣ, соҳиби ҳуҷҷатҳои ронандагии тоҷикӣ, ҳамаш дар дастон, ҳамагӣ 30,000 катӣ. Охирон саволаш мондагии додара. Каких травм пострадавшего может свидетельствовать польза лягушки, ноги согнуты, в коленях и разведены стопы развернуты подошвам? Даём? Аник? Аник. Тамом. Экзамен сдан. Машаллах. Чанд рӯз аз ёд кардӣ? Честно. 3 ҳафта. 3 ҳафтада уже дар муддати 21 рӯз ина аз ёд кардӣ, насиб пага мерай, запис мекунӣ, меспорӣ. Пешакӣ айрӯи интернет омада буди ҳаминҷа. Хорошо, дута сухан дар масъалаи обучения, процесси дарс, мисол муаллим гандаш мекунӣ, тарифш мекунӣ, якучи дастхата да чизе ки ҳастай, ягончи ба ҷо намекунӣ, мисол ягончи яхата да баъд намекунӣ. Как есть, так и скажи. Мақсад ҳамин видеои шуморо дидем омадем, муаллим муомилааш соз, мақсад чизе ки намефаҳмӣ мефаҳмона. Вақте ки муаллим гап мезана мефаҳмона, дар хиёлат тез дар хиёлат места, хеле хеле дар хиёлат соз места, баъд тез аз ёд мекунӣ, баъдам хеле мақсад тайёр мешӣ 100%. Беҳтарин. Шидеста шумо розиен? Ина дар 3 минуту 48 секунд мисол ози экзамена спордан и чиста аз сабабе ки мо дар ҳаминҷа шиштем, мисол камтар ғам додем. Агар не 2 минутам бояд меспоридӣ. Мақсад 10 бор уже подготовка кардан. Муаллим ҳар як ученик кати индивидуальный подход отдельно бародаро. Қонуну қоидаи роҳ, дорожный знак, дорожная разметка, тоннел, светофор, трамвай, дигар ҳолатҳоро ҳамаша полностью системаш кати шумо да мефаҳмона. Конечно, ози савол меояд, шумо мегӯед, эй 800 та савол қиин да. Бачаҳо 800 савол нестай, чунки як бор дига мо мода Шарифҷон амира. Так. Ходед да? Мисол миёрем бародаро, чӣ хеле ки шумо дидестен, ами любой амҷа ки ҷодаи ози главной дорога чизо ҳастай? Ина. Так. Мо примерно ҳамин моменти и перекресток ҳисоб намешавад, се тага вақтирон. Перекрестка, а? Мисол дар инҷа намедонам ай тарафи дур шумо да монанд ҳастай, дидестен ё не бародаро, вақте як знака шумо аз худ мекунед, як савол мисол магистрал, там односторонние движения, мисол ина чӣ хеле ки шумо дидестен бародаро, ёки знак уступи дорога, знак ограничения, мисол знаки уступи дорога, чӣ хеле ки ман гуфтам, главная дорога, мисол вақти перекресток да мерен, ҳастай второстепенная дорога, ҳастай тарафе ки шумо преимущество дорен. Вақте ҳамин як знак, як чиша ёд гирифтен, ҷавоби 6 савола, ҷавоби 7 савола ёд мегирем бародаро. Дар ҳаминҷа ҳамин хеле, чӣ хеле ки дар экзамен 800 савол айку бародаро, уҷада конкретно 300 ё 400 савол ай бародаро. Чунки шумо як савола ёд мегирен, як знака ёд мегирен, ҷавоби 10 савола ёд мегирен. Дуруст ё не? Бале. Ку ягон лайфхаки бародарона худат бугу барои процесси экзамен тез аз ёд кардан. Короче, ами пешай хоб я билет мақсад 20 та аз ёд мекунӣ, сар мехези як бор дига, фикр мекунам аз ёд мешавад. Такрор кардан дар кора. Желание дар кора. Ҳами завқ бошам. мо ҳатман насиб кардагӣ боша як видео дига бо ҳамроҳии Саидҷон мекунем иншоллоҳ, вақте ки ҳуҷҷатҳои ронандагии российскиро мегира. Обязательно бародаро, мо дар Telegram ва дар Instagram мемонем. Ссилкаи Telegram дар комментария дар описанияи видео. Боз як бори дигар коротко мефаҳмонам бародаро. Аз нол гирифтани ҳуҷҷатҳои ронандагии российскӣ любой шахсият
главное, чтобы депортация набошен, регистрациятон ба зада бошад, метавонед муроҷиат кунед. Номерро дар рӯи экранай мебиёед, мехонед 45-50 000 обучения дарсай сертификат, мисол 3 моҳ дарс мехонед ба забони русияи дарсун, муаллим тоҷикае фурад ягон момента фуратон агард ба тоҷикӣ мефаҳмонад шумо. Дуюм, дар ҳолате ки шумо мехоҳед иваз кунед ҳуҷҷатҳои ронандагии тоҷикиро ба российский через автошкола, мисол ҳуҷҷат сертификат намеша, ҳуҷҷат договорай, обучения 30 000 бародаро як моҳ давом метиҳад, я ҳафтада 3 бор 4 бор 2 бор мебиёед, ура муаллим катиб бо маслиҳат мекунед. Иншолло муддати як моҳ аз зиёд карда 30 000 катиб соҳиби ҳуҷҷатҳои ронандагии российский мешавед, ки ҳамаша хушул мефаҳмонад муаллим то запису экзамену медсправкаву дигар ҳолатҳо ки садҳоюза бо стажи шумо мегзарад. аз самое главное бародаро и дар ҳолате ки ҳуҷҷатҳои ронандагии шуморо лишат кардагиам, фарқият надорад тоҷикию русӣ дигару дигар, шуморо метавонед муроҷиат кунед бародаро, биёен полностью ҳамира аз ёд кунед. Ягон чашмбандӣ нест. Бисёро мегӯянд компютерда меғалтонанд, компютерда шуморо ҳеч кас намеғалтонад, компютерда шуморо ҳеч кас дурӯғ гуфта наметавонад, фреб карда наметавонад. И компютера ҳамаро аз ёд мекунӣ, тамом дар любой ҷо метавонем биспорем бародаро. хоб агар бародарое ки дар раҳи дур ҳастед, мисол Питер, Сочи, Казан, дигар ҳолатҳо, барои шумо як приоритети калонаи бародаро нархи обучения 20 000 мешавад, чунки дистансиона мешавад, шумо дар дурӣ ҳастед. приложениешонро скачат мекунед, муаллим шуморо нишон метиҳад, ёд метиҳад, вазифаи хонагитон метиҳад, шуморо муддати як моҳда иншолло ёд гирифта соҳиби ҳуҷҷатҳои ронандагии российский мешавед. кадомеда ки интересно бошад, ҳатман номерро дар рӯи экран, як моҳ вақт дорем бародаро муроҷиат кунеду ҳуҷҷатҳои ронандагиро иваз кунем. ассалому алайкум.